салом алейкум тамошобинони муҳтарам. Ба унвони бунёди мо номаи яке аз зиндониҳон расид ки муддати 15 сол шудааст баҳси судӣ дорад бо мақомотҳои ҳокимияти давлатӣ, мақомоти ба ном ҳифзи ҳуқуқи вилояти суғд дар алоқамандӣ бо онҳо як мубориза дорад барои амволи худ ва дар қатори ҳамон муроҷиатҳояшону мактубҳояшон як саволе доданд ки бениҳоят ҳамин қадар вақт ӯро ба ташвиш меорад. Албатта ки ӯ ҳам медонад ки ҷавоб дорад ба саволаш, вале ҷавоби аниқро дар ҳаёт мебинад ки чунин нест. Ва саволаш ҳамин аст ки оё ҳамин фармонҳои президент аз қонуну кодексу аз эъломияи ҳуқуқи башару аз паймонҳои байналмилалӣ болотар меистад ё ин ки не? Чунки мегӯяд ман чандин маротиба такя ба талаботҳои қонунгузорӣ, такя ба нуқтаҳои ҳуқуқӣ ҳамин кодексҳову эъломияи ҳуқуқи башар, сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, қонунҳои конститутсионӣ, такя ба инҳо ариза менавистам, ҳифзи ҳуқуқи худро талаб мекардам, мубориза мебурдам. Натиҷаи ин он шуд ки маро зиндонӣ карданд ва ҳама гуфтанд ки ин амр аз боло аст. Хеле фаҳмидам ин амри ҷаноби олияшон будааст. Оё савол додааст ки оё ҳамин фармонҳои президенту амрҳои президенту указҳоу дигари президент аз ҷиҳати ҳуқуқӣ болотар меистанд ё ин ки чӣ хел меистанд? Ба ин савол мо чунин ҷавоб медиҳем ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон як низоми ҳуқуқӣ ҳаст, гӯё як системае ҳаст ки вазни ҳуқуқӣ, қонуну қоидаҳову дигар санадҳоро нишон медиҳад. Қонун дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон қабул карда шудааст ва моддаи 9 он дар бораи он, яъне ки дар бораи низоми санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон гап мезанад ва дар ҳамин рӯйхат агар бинем фақат 8 нуқта ба 8 графа ба якум бор фармонҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пайдо мешавад. Яъне ки якум нест, дуюм нест, шашум нест, ҳафтум нест, фақат ҷои онҳо 8 аст. қисми дуюми ҳамин модда, яъне моддаи 9-уми қонун дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон мегӯяд ки айнан мехонам ба шумо тартиби ҷойгиршавии санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ дар қисми дуюми моддаи мазкур қувваи ҳуқуқи онҳоро муайян менамояд. Яъне ки агар кадом санади меъёрӣ якум нависта шуда бошад, қувваи вай аз дуюму сеюму пойбурдагиҳо болотар аст. назар биандозем ба қисми дуюм ва мебинем ки нависта шудааст ба низоми санадҳои меъёрии ҳуқуқии ҷумҳурии Тоҷикистон дохил мешаванд. Якум сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне ки дар Тоҷикистон аз ҳама болотар, аз ҳама пурқувваттар ин сарқонун аст. Баъд қонунҳое ки бо роҳи райпурсии умумии халқӣ қабул гардидаанд. Сеюм ин санадҳои ҳуқуқии байналмилалие мебошанд ки Тоҷикистон онҳоро эътироф кардааст. Яъне паймонҳо оиди ҳуқуқҳои фитриву сиёсиву маданиву дигару дигар, эъломияи ҳуқуқи башар, конвенсияҳо зидди шиканҷаву дигару дигар. Баъд мераванд чорум ҷо ин қонунҳои конститутсионӣ мебошанд. Баъд панҷум худи кодексҳо, қонунҳо. Баъд аз он мераванд қарорҳои якҷояи Маҷлиси миллию маҷлиси намояндагон, баъд қарорҳои Маҷлиси миллӣ ва Маҷлиси намояндагони Ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳаштум фармонҳои президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Баъд аз вай агар дар назар кунем қарорҳои ҳукумат, фармоишҳои вазорату мақомотҳои назди президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба мисоли ҳамон кумитаи давлатии назди сарҳадӣ, кумитаи сангҳои қиматбаҳову дигару дигар, қарорҳои раисони вилоятҳои мухтори Кӯҳистони Бадахшон, қарорҳои маҷлиси вакилон, шаҳру ноҳияҳо. Баъд аз ҳама поён ин қарорҳои мақомоти худидоракунии шаҳрак ва деҳот мебошанд. Яъне ки тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон, тибқи талаботи моддаи 9-уми қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, низоми қонунгузорӣ, низоми вазни
ҳуқуқи қонунҳо дар моддаи дуюм оварда шудааст ва фармони президент, амру фармонҳову дастуру ҳидоятҳое ки чунин ибораҳоро истифода мебаранд дар телевизион бештар, дастуру ҳидоятҳо ин дар ҷои ҳаштум меистанд. Якум ин сарқонун аст. Дуюм қонунҳое ки бо роҳи раъпурсии умумӣ қабул гардидаанд. Баъд он санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ, он конвенсия, он шартномаҳо, созишномаҳое ки байналмилалӣ ҳастанд ва Тоҷикистон онҳоро эътироф кардааст ва ҳоказо ва ҳоказо. Яъне ки фармони президент ин аз ҳама боло нест аз ҷиҳати ҳуқуқӣ. бо шумо ман будам Ҷамшед Ҷоров. Ин барномаи тафсир буд. шумо дар бораи чӣ гунагии вазни фармони президент дар назди дигар қонунҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон фаҳмидед?